Кори ҷаласаи 17-уми Комиссияи байниҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории иқтисодии миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия бо мулоқоти хосаи роҳбарони ҳайатҳои расмӣ оғоз гардид. Дар ҷаласа ҳайати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва ҳайати Федератсияи Россия бошад, бо роҳбарии муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия Алексей Аверчук иштирок доштанд. Ҷонибҳо дар ҷараёни ҷаласаи навбатӣ самтҳои муҳим, аз ҷумла сиёсат, тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, саноат, маориф ва илм, фарҳанг, содироту воридоти маҳсулот, тандурустӣ, роҳи оҳан, гумрук, фароҳам сохтани имкони созгор барои рафту омади донишҷӯёни тоҷик ва муҳоҷирони меҳнатӣ ва дигар бахшҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд. Байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия 270 созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст, ки ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои дуҷонибаро дар бар мегирад. Мавриди зикр аст, ки Федератсияи Россия яке аз шарикони пешсафи иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳаҷми гардиши мол миёни ин ду кишвари дӯст дар соли сипаришуда 974 миллион доллари америкоиро ташкил намуд. Зимни баргузории ҷаласаи 17-уми Комиссияи байниҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия қайд карда шуд, ки сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Федератсияи Россия, ки соли сипаришуда сурат гирифта буд, дар самти тақвияти ҳамгироӣ миёни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи устувор гузошт. Аснои баргузории ҷаласа сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд, ки имкониятҳои то ҳол истифода нашуда барои рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия зиёд буда, ниҳодҳои ваколатдорро зарур аст, ки дар ин самт тадбирҳои зарурӣ андешанд. Ҳамзамон зикр гардид, ки Тоҷикистон барои афзоиш додани содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза дар шаклҳои гуногун ба Федератсияи Россия дорои имкони васеъ мебошад. Ҷонибҳо баланд бардоштани нақши Комиссияи байниҳукуматӣ оид ба масъалаҳои иқтисодиро ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин зарур шуморида, таъкид намуданд, ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҷиҳати амалисозии масъалаҳои дар ҷаласа баррасӣшуда, аз ҷумла барқарорсозии хатсайрҳои ҳавоӣ, ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фаъолияти меҳнатӣ дар Федератсияи Россия, ки рушди минбаъдаи онҳоро заминаи мавҷудаи қарордодию ҳуқуқӣ таъмин мекунад, тадбирандешӣ карда мешавад. Ҳамчунин ҷонибҳо иброз доштанд, ки соли 2021 Рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Рӯзҳои Москва дар шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. Ҷонибҳо раванди татбиқшавии лоиҳаи иштироки омӯзгорони Федератсияи Россия дар пешбурди фаъолияти таълимӣ дар мактабҳои таълимоти миёнаи Тоҷикистон, инчунин оғози сохтмони панҷ мактаби таҳсилоташон бо забони русӣ дар Тоҷикистонро дар сатҳи баланд арзёбӣ намуданд. Дар охири кори ҷаласаи 17-уми Комиссияи байниҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия санадҳои лозима ба имзо расонида шуд. С учетом улучшения санитарно-эпидемиологической ситуации в Таджикистане, российской стороне было предложено рассмотреть вопрос скорейшего возобновления авиационного сообщения между нашими двумя странами. Вопрос возобновления авиасообщения обсуждался на 17-м заседании Межправительственной комиссии по экономическому сотрудничеству между Таджикистаном и Россией, которое проходило 8-9 февраля в Москве под председательством премьера-министра Республики Таджикистан Кохира Расулзода и заместителя председателя правительства Российской Федерации Алексея Оверчука. Вопрос о возобновлении регулярного авиасообщения между странами был поднят на заседании Кохиром Расулзода в связи со стабилизацией ситуации с коронавирусом в Таджикистане. Этот вопрос обсуждался на фоне тем миграции, возвращения из Таджикистана студентов, поступивших или обучающихся в российских вузах, а также расширения торговых связей. Ранее было сообщено, что Таджикистан планирует в ближайшее время возобновить авиасообщение с другими странами, которое стало возможным благодаря успешной борьбе Таджикистана над коронавирусом. Также было отмечено, что в связи с открытием границ в Таджикистане возобновят 14-дневный карантин для приезжих. Напомним, 26 января президент Таджикистана, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, объявил о полной победе Таджикистана над коронавирусом. Случаи заражения инфекцией не регистрируются с 30 декабря 2020 года. Россия бошад, бо роҳбарии муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия Алексей Аверчук иштирок доштанд. Ҷонибҳо дар ҷараёни ҷаласаи навбатӣ самтҳои муҳим, аз ҷумла сиёсат, тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, саноат, маориф ва илм, фарҳанг, содироту воридоти маҳсулот, тандурустӣ, роҳи оҳан, гумрук, фароҳам сохтани имкони созгор барои рафту омади донишҷӯёни тоҷик ва муҳоҷирони меҳнатӣ ва дигар бахшҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд. Байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия 270 созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст, ки ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои дуҷонибаро дар бар мегирад. Мавриди зикр аст, ки Федератсияи Россия яке аз шарикони пешсафи иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳаҷми гардиши мол миёни ин ду кишвари дӯст дар соли сипаришуда 974 миллион доллари америкоиро ташкил намуд. Зимни баргузории ҷаласаи 17-уми Комиссияи байниҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия қайд карда шуд, ки сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Федератсияи Россия, ки соли сипаришуда сурат гирифта буд, дар самти тақвияти ҳамгироӣ миёни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи устувор гузошт. Аснои баргузории ҷаласа сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд, ки имкониятҳои то ҳол истифода нашуда барои рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия зиёд буда, ниҳодҳои ваколатдорро зарур аст, ки дар ин самт тадбирҳои зарурӣ андешанд. Ҳамзамон зикр гардид, ки Тоҷикистон барои афзоиш додани содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза дар шаклҳои гуногун ба Федератсияи Россия дорои имкони васеъ мебошад. Ҷонибҳо баланд бардоштани нақши Комиссияи байниҳукуматӣ оид ба масъалаҳои иқтисодиро ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои созандаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин зарур шуморида, таъкид намуданд, ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҷиҳати амалисозии масъалаҳои дар ҷаласа баррасӣшуда, аз ҷумла барқарорсозии хатсайрҳои ҳавоӣ, ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фаъолияти меҳнатӣ дар Федератсияи Россия, ки рушди минбаъдаи онҳоро заминаи мавҷудаи қарордодию ҳуқуқӣ таъмин мекунад, тадбирандешӣ карда мешавад. Ҳамчунин ҷонибҳо иброз доштанд, ки соли 2021 Рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Рӯзҳои Москва дар шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. Ҷонибҳо раванди татбиқшавии лоиҳаи иштироки омӯзгорони Федератсияи Россия дар пешбурди фаъолияти таълимӣ дар мактабҳои таълимоти миёнаи Тоҷикистон, инчунин оғози сохтмони панҷ мактаби таҳсилоташон бо забони русӣ дар Тоҷикистонро дар сатҳи баланд арзёбӣ намуданд. Дар охири кори ҷаласаи 17-уми Комиссияи байниҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия санадҳои лозима ба имзо расонида шуд. Этот вопрос обсуждался на фоне тем миграции, возвращения из Таджикистана студентов, поступивших или обучающихся в российских вузах, а также расширения торговых связей. Ранее было сообщено, что Таджикистан планирует в ближайшее время возобновить авиасообщение с другими странами, которое стало возможным благодаря успешной борьбе Таджикистана над коронавирусом. Также было отмечено, что в связи с открытием границ в Таджикистане возобновят 14-дневный карантин для приезжих. Напомним, 26 января президент Таджикистана, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, объявил о полной победе Таджикистана над коронавирусом. Случаи заражения инфекцией не регистрируются с 30 декабря 2020 года. Канали мо дар сомонаи YouTube «Ҳамнаво» обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.